Путин созишнома дар мавриди ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон ба Русияро ба тасвиб расонд. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, бо имзои қарори ҳукумат созишнома бо Русия дар мавриди ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони меҳнатӣ нимаи моҳи равон тасдиқ карда буд. Раҳмон зимни суҳбаташ дар бораи созишномаи мазкур гуфт, мавриди иҷро қарор гирифтани ин санад барои беҳбуд бахшидан ва шароити будубош ва фаъолияти меҳнатии шаҳрвандони Тоҷикистон дар қаламравии Русия муҳим мебошад. Тибқи иттилои Шӯрои Федератсияи Русия, бар асоси созишномаи мазкур мақомоти Тоҷикистон шаҳрвандонашро дар мавриди ҷойҳои корӣ, тартиби муҳоҷиратӣ муташаккилона огоҳ хоҳанд кард. ҷониби Тоҷикистон ӯҳдадор шудааст, ки давталабони кор дар Русия, ки дорои малакаю таҷрибаи корӣ мебошанд, тибқи дархости корфармо таъмин кунад. Барои такмили ихтисос ё бозомӯзӣ чора андешад. Инчунин мақомот тоҷик бояд бисанҷанд, ки давталабони кор дар Русия таҳти пойгардии байналмилалӣ набошанду ҷазои адонашударо надоранд. Парлумони Русия таъкид кардааст, ки корфармоён дар интихобу ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони меҳнатӣ иштирок карда, барои дар қайд мондани муҳоҷирону дигар расмиёти қонунӣ ӯҳдадор мебошанд. ҷониби Русия афзудааст, ки ин чорабиниҳо барои ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандони Тоҷикистон, ки хоҳиши кор дар Русияро доранд, мусоидат мекунад. Сенаторҳои Русия мегӯянд, созишнома имкон медиҳад муҳоҷирони соҳибтаҷриба дақиқ тариқи суроғавӣ бо кор таъмин карданд. Дар санад таъкид шудааст, ки дар сурати анҷоми муҳлати созишномаи меҳнатӣ ё анҷоми муҳлати иҷозатномаи кор, шаҳрванди Тоҷикистон ӯҳдадор аст давоми 15 рӯзи тақвимӣ қаламравии Русияро тарк кунад ё дар назди корфармои дигар бо дарёфти иҷозатномаи кор ба фаъолият оғоз кунад. Ин санад моҳи апрели соли равон дар Москав аз ҷониби Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамтои русиягиаш Владимир Путин имзо шуда, акнун баъди анҷоми расмиётӣ дохили мавриди амал қарор мегирад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. хело Тоҷикистон бо Русия отношенияҳои хуб дорем. мо бесамимона мегӯем, ки ояндаи Тоҷикистон Русия хуб аст ва иншоалло патентам гум мешавад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.